дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кӯлоб байни дастаҳои Равшани шаҳри Кӯлоб ва Равшани Зафаробод бозии футбол баргузор гардид. Мухлисону ҳаводорони риштаи футбол ва ҷавонони минтақаҳои гуногуни ҷумҳурии Тоҷикистон, ки ба шаҳри Кӯлоб ташриф оварда буданд, иштирок доштанд. қабл аз баргузории мусобиқаи дастаҳо, барномаи консертӣ бо иштироки ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ пешкаши ҳозирин гардонида шуд. қобили қайд аст, ки дар чемпионати имсола ин бозии аввалини дастаи Равшани Кӯлоб дар майдони худ мебошад. Нахуст раиси шаҳри Кӯлоб Назарзода Бахтиёрхудоёр суханронӣ намуда ҳаводорони футболро ба мавсими нави Лигаи Олии 31-умин чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба футбол табрик намуда ба дастаҳо барору комёбӣ таманно намуданд. Бояд гуфт, ки мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Кӯлоб иқдоми накӯеро пиёда намуд, ки дар якҷоягӣ бо сарпарасти асосии даста ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ҳоҷи Шариф дастаи Равшани шаҳри Кӯлобро аз ҷиҳати молиявӣ пурра дастгирӣ менамояд ва дар ин замина фаъолияти босамари дастаи мазкурро миёни дигари дастаҳои Лигаи Олии кишвар таъмин намуд. Зимнан роҳбарияти шаҳр ба мухлисони дастаи Равшан муроҷиат намуда иброз дошт, ки дар бурду бохти даста бо одоби баланду рафтори ҷавонмардона намунаи ибрати дигарон ва дастгири футболбозони хеш бошанд. Дар мусобиқаи мазкур ба ду тан собиқадорони даста Қурбон Эмомов ва Тоир Сангов, ки баҳри пешбурди даста хизмати шоиста намуда буданд, аз ҷониби раёсати клуби дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб тӯҳфаҳо тақдим карда шуд. бозии дастаҳо баъд аз садо додани суруди миллӣ оғоз ёфт. Дар қисми аввали бозӣ соҳибони майдон маҳорати баланд нишон дода, голи аввалро дар дақиқаи 15-уми бозӣ ҳамлагари дастаи Равшани шаҳри Кӯлоб Абдухолиқ Боронов вориди дарвозаи меҳмонон намуд. ҳамин тариқ қисми якуми бозӣ бо ҳисоби 1-0 хотима ёфта, қисмати дуюми бозӣ ранги дигарро гирифт. футболбозони дастаи Равшани Зафаробод бо кӯшиши зиёд тавонистанд ҳисоби бозиро баробар намоянд. ҳамин тавр дар дақиқаҳои охир бозии дастаҳо мусовиқ ба анҷом расид.